салом ва рӯз бахайр бинандагони азиз, сархати рӯйдодҳост манзуратон аз студияи марказии радиои Озодӣ. имрӯз 3 май аз ғарқ шудани ду кӯдак хабар медиҳем. оташборони корхонаи Азовсталь интиқоли мардуми осоиштаи Мариуполь ба манотиқи амнро мутаваққиф кард. мақомоти тоҷик гуфтанд беш аз 100 нафар хатмонандагони донишгоҳи миллии Тоҷикистон ихтиёрӣ ба артиш рафтанд ва муҳоҷирони тоҷик мегӯянд мушкилоти иқтисодии Русия ба бекорияшон сабаб шудааст. шурӯъ аз 1 май то 31 августи соли ҷорӣ ба ҳаракати нақлиёт дар роҳи Душанбе Чаноқ маҳдудияти мавсимӣ ҷорӣ шуд. дар ин бора ширкати Айрес ки масъули нигаҳдорӣ ва пулҷамъкунии роҳ ҳаст хабар дод. маҳдудият аз соати 10 субҳ то 20 шом идома карда ба нақлиёти гаронвазн ва вазнашон аз 6 тонна боло дахл дорад. ҳадаф пешгирӣ аз вайроншавӣ бар маҳалли роҳманӣ дод мешавад. ширкат мегӯяд талаботи мазкур ба мошинҳое ки ба интиқоли чорво ва борҳои тезвайроншаванда машғуланд дахл надорад. роҳи Душанбе Чаноқ ки аксаран аз байни кӯҳҳо мегузарад ягона роҳи пулакӣ дар Тоҷикистон мебошад. қатъи ҳаракат дар ин роҳ барои онҳое ки аз вилояти Суғд ба Душанбе ва баръакс мераванд мушкилоти зиёде меофарад ва барномаҳои зиндагии теъдодиро ба ҳам мезанад. пешбинӣ мешавад ки имрӯз сарвазири Британия Борис Ҷонсон аз муқовимати Украина ба таҷовузи Русия қадрдонӣ намуда эълон кунад ки кишвараш ба Украина ба маблағи муодили $376 миллион амрико кӯмаки низомӣ тақдим кунад. дирӯз нирӯҳои Русия оташборони корхонаи тавлиди пӯлоди шаҳри муҳосирашудаи Мариуполь Азовстальро аз сар гирифта сабабгори таваққуфи ихроҷи афроди мулкӣ ба ҷойҳои амн шуданд. 2 май тахминан 100 украинии осоишта аз Мариуполь ба шаҳри ҷанубу шарқии Запорожье интиқол ёфта буд, вале садҳо нафари дигар дар таххонаҳои Азовсталь боқӣ мондааст. муовини раиси Мариуполь Сергей Орлов мегӯяд мақомоти Украина, Русия ва созмонҳои байналмилалӣ аз саргирии ихроҷи мардуми мулкӣ аз Мариуполро баррасӣ мекунанд. наздик ба 100 000 нафар ҳанӯз ҳам дар Мариуполь ба сар мебаранд, аз ҷумла тахминан 2000 низомии украинӣ дар ягона пойгоҳи берун аз назорати Русия муҷтамаи Азовсталь паноҳ бурданд. низомиёни украинӣ муқовиматро идома медиҳанд, вале гуфта мешавад ки захираи об, ғизо ва дорувории онҳо коҳиш меёбад. дар ҳоле ки аз муноқишаи хунину пурталафоти марзии Тоҷикистон ва Қирғизистон 1 сол пур шуд, баъзе аз хонаҳои сохтаро аз нав сохтанду захми муҳоҷиронро даво бахшиданд. дар барномаи ахбори Озодӣ ҳамкорони мо дар бораи нафаре гузориш доранд ки ҳамагӣ чанд моҳи пеш ба ҳалокат расид. ӯ ронандаи мошини ёрии таъҷилӣ буд ва ҳангоми адои вазифааш дар таниши марзии моҳи январи соли равон кушта шуд. ҳоло наздиконаш иддао мекунанд ки мақомот ин қазияро ба гӯшаи фаромӯшӣ супориданд. ҳарчанд шаҳрдории Исфара ҳарфи дигар мегӯяд. матлабро дар ин бора 3 соат пас метавонед тамошо кунед. мақомот марги асроромези Амина Мухторова, донишҷӯи 17-солаи коллеҷи техникии шаҳри Душанберо таҳқиқ доранд. ҷасади ӯро шоми 25 апрел аз зери пули роҳи Душанбе-Бохтар дар ҳудуди ноҳияи Рӯдакӣ пайдо карданд. радиои Озодӣ аввалин расонаие буд ки аз ин ҳодиса хабар дод. Сафармо Комил ва модари Амина гуфт он шом духтараш аз донишгоҳ ба хонаи иҷора бармегашт, вале ногаҳон бедарак шуд. ба гуфтаи модар ӯ то лаҳзаи охир бо духтараш дар тамос буд ва якбора нопадид шудани Амина барояш шубҳанок будааст. мақомот гуфтанд парвандаро таҳқиқ доранд ва ҳанӯз хулосаи ниҳоӣ маълум нест. пуле ки ҷасади духтарро аз зери он ёфтанд тақрибан 8-10 метр баландӣ дорад ва аз он ҷо об намегузарад. аз ҳамин сабаб пайвандони Амина ба фарзияи афтоданд ва ё худашро партофтани ӯ бовар надоранд. аз оғози таҷовуз ба хоки Украина, Русия зери таҳримҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ қарор гирифтааст. тақрибан дар 2 моҳи ахир шикояти муҳоҷирон дар Русия аз кам шудани маош, сари вақт нагирифтани ҳаққи кор ва бекор мондан зиёд шуд. дар як назарпурсии радиои Озодӣ дар Телеграм наздики 900 нафар ширкат карданд. 65% иброз доштанд ки мушкили бекорӣ ба онҳо таъсир расондааст. агар шумо ҳам бинандагони арҷманд дар ин бора назаре дошта бошед, дар шакли катбӣ, навори видео ва ё садо ба мо фиристед.
хабаргузории давлатии Ховар аз ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон сафарбар гардидани 111 нафар донишҷӯёни донишгоҳи миллии кишвар иттилоъ медиҳад. Ба қавли манбаъ, дар маросими гусели навазкарон аз ҷумла намояндагони вазорати маориф ва илм низ иштирок доштанд. Дар идомаи хабар омадааст ки ҳудуди 100 нафар танҳо аз факултети ҳуқуқшиносӣ буда хаткунандагони 18 факултаҳои дигари донишгоҳ низ омодаи хизмат ба ватан мебошанд. Ректори донишгоҳ барои ин гуна ҷавонон мусоидат ба имтиҳонҳои хатм ва қабули бенавбат ба магистратураро ваъда додааст. охири ҳафтаи гузашта вазорати маориф ва илми Тоҷикистон бо ирсоли як мактуб ба ҳамаи хаткунандагони донишкадаву донишгоҳи Тоҷикистон иҷозат дод ки ихтиёран имтиҳони хатмро пеш аз муҳлат супорида ба артиш раванд. дар як шабона рӯзи охир дар обҳои Тоҷикистон ду кӯдак ҳангоми идгардак ғарқ шуданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ин фалокат волидайнро айбдор мекунад ки бо вуҷуди ҳушдорҳои пайваста фарзандонашонро дар назди обанборҳо беназорат мегузоранд. тибқи иттилои кумита, ҳодисаи аввал дирӯз дар ҷамоати деҳқонободӣ шаҳри Ҳисор ба амал омад. ду бародари 7 ва 6 сола ки идгардак мекарданд ҳангоми талоши гузаштан аз болои қубури канали Калони Ҳисор ба об афтиданд. кӯдаки 7 соларо сокини ҷамоат наҷот додааст, вале ҷасади дуввумиро то ба ҳол наҷотдиҳандагон ҷустуҷӯ доранд. фоҷиаи дигар низ субҳи дирӯз ва дар ҷамоати Ваҳдати Вахш рух додааст. писарбачаи 10 сола ҳангоме ки мехост об бинӯшад ба дарёи Вахш сарозир шуд. ҷасади ӯро низ то ҳол пайдо накарданд. дӯстони меҳрубон, чун ҳамеша дар ин қисмати барнома шуморо бо қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон ошно мекунам. таври вебсайти Бонки Миллӣ нишон медиҳад, қурби рубл ҳамоно бетағйир аст. имрӯз 3 май 1000 рубл 160 сомонӣ боқӣ мондааст. $1 мисли чанд рӯзи охир 12 сомониву 49 дирам ва 1 евро 13 сомониву 16 дирам мебошад. бинандагони азиз, ёдатон наравад ки соати 16 ба вақти душанбе ва 14 ба вақти Москав ахбори озодиро тақдиматон мекунем. то мулоқот дар ин барнома, худро эҳтиёт кунед.